ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ҳамаи шумо ба канали мо. Имрӯз бо пухтупаз влоги худро оғоз мекунем. Макарон палов. Чӣ хеле ки медонед дӯстон, ман якум хостам имрӯз гӯшти мурғ катӣ кунам. Гӯшти гов катиам алоҳида кардам. Инаш гӯшти мурғ катӣ камтар сабзӣ реза карда мондам. Бисёр сабзӣ реза намекунам дӯстон. Ман баъд дар даруни макарон боз картошка меандозам. Бисёртар сабзӣ кунедам, боз ба мазза мешавад. Маззааш ранги ош мешавад. Инҷа ба ҳамаша тайёр кардам. Камтарак пиёза сурх мекунаму сурхи бад намешавад. Дарам меандозам сабзия, кати картошка, томат ягон 2 қошуқ меандозем, мешавад. Зира ва чӣ приправае ки дорем меандозем дӯстон. Як рӯз ман авқоти амин обӣ мекунам, барои ин ки духтарчаам аллакай авқот мехӯрад. Боз як рӯз ханин шириниҳо мепазам, ягон авқоти сахттар мекунам. Макарон палов беҳад бамазза шуд дӯстони азиз. Мана инҷа тайёр шуд. Болош бам хел зелин гашнич пиёз реза карда андохтам. Баъд амин зинураҷона бозичаҳош бисёри баъд дӯстон кухнимба фақат мешаст мекунад качелиҳош, хадункиҳош. Ба ҳамна густодем ки як диша гирифта падвал бамонем, истифода намебурдагиша. Ҳозир уже хадунок мешинад. Хай калон шудааст, худо ба шукр. Инҷа бошад хамирчиҳо гирифтам барои чебурек. Ки ба рецепташ дар кор гап занад, ҷавоб метиҳам комментария ба дӯстони азиз. Инҷа ба тайёр кардам начинкаша, гӯшту пиёза. Гӯшту аз мисарубка мегузаронем дӯстон. Пиёза бошад ам хел майда реза кунида мешавад. Аз мисарубкаам гузаронед мешавад, фарқ надорад. Барои хамираш бошад оби гарм 1 стакан, намак, 2 қошуқи калон равған. Баъд хамирам хел мулоим карда мегирем, мемонем 20 минут меистад. Баъд ам хел мепичонем гирдоша қатӣ вилка меҷиқем. Баъд мебурем гирдаша ки ам хел шаклаш хушрӯ шавад. Баъд алоби баланба жарид мекунем. Бо касе мехоҳад ягон чӣ пурсидан метавонад дар комментарияҳо нависад. Бо метавонанд дунашпа начинкашпа сабзӣ аз тёрка гузарондагия дӯстон вай кунанд, жарид карда начинкаш бандозанд. Ман баъди тайёр шудан успед накардам гирифтан, ам хел сураташа мондам дӯстон. Баъд бульёнчик барои зинураҷон тайёр кардем. Барои он ки вай авқотҳои обӣ ҳозир мехӯрад, саркардагӣ. Инҷа ба коробкаи зинураҷона тах кардам. Бокс коробкаш ҳамаи кремҳо, дору, маз, чизе ки истифода мебарем барои зинура. Ҳаминҷа ба ҳамаш ҳозир порядок мекунам. Шумо ба нишон метиҳам дӯстон. Хай кӯтаки байда каси чорамно тит мешавад. Ман намехоҳам хел тит истад. Мана тах кардем ҳамаша. Кремоша ё чизошам хел ҷобаҷо кардем, чизе ки дар кор не гирифтем, партофтем дӯстон. Кӯтакчаақай ки калон шудан гирад, бо чизошам бисёр шудан мегирифтааст дӯстон. Майда буд, чизош кам буд, бо калон шудааст, чизош бо бисёр шудааст. Ин буд як мини влогчаи ман дӯстони азиз. Насиб бошад ин бор як ширини пухта баҳри шумо нишон метиҳам дӯстони азиз. Раҳмати калон.